Сархати хабарҳо: илоҷи дигар набуд, изҳори назари президент ба ҳодисаҳои ахири Бадахшон. Абдулло Ғурбатӣ, рӯзноманигори тоҷик, ба 2 моҳ ҳабси пешакӣ маҳкум шудааст. Парвозҳои миёни Теҳрону Душанбе аз сар гирифта шуд. Салом ва рӯзбахайр, бинандаҳои азиз. Умедворам, хубед ва ҳафтаи нави кориро бо таъби болида шурӯъ кардед. Имрӯз душанбеи 20 июн аст. Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар нахустин муроҷиаташ ба буҳрони ахири вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ки бо нигаронӣ ва интиқоди ҷомеаи байналмилалӣ ва ҳомиёни ҳуқуқ рӯбарӯ шуд, аз амалкарди мақомот дар ин минтақа ҳимоят кард. Эмомалӣ Раҳмон дар суханронияш рӯзи 18 июн дар Данғара дар маҷлисгоҳе бо ширкати мақомоти маҳалливу ҷумҳуриявӣ гуфт, амри безарар кардани нафарони яроқдорро дод, чун ба гуфтааш илоҷи дигаре набуд. Баъди миёнаҳои моҳи май шаҳри Хоруғу ноҳияи Рӯшони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шоҳиди беназмиҳо гардиданд ва мақомот гуфтанд, ки амалиёти махсус мегузаронанд. Мардум гуфтанд, ки ноқаноатмандӣ аз кори мақомот, поймолшавии ҳуқуқ ва бемайлии мақомот ба таҳқиқи мушикофонаи қатли Гулбиддин Зиёбеков, сокини ноҳияи Роштқалъа, онҳоро водор кард, ки ба кӯчаҳо бароянд. Дар гузориши ахири мақомот гуфта шуд, ки дар ҷараёни амалиёт дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 16 кас нобуд ва 220 нафар дастгир шудааст. Ба иттилои манобеи мустақил, танҳо дар ноҳияи Рӯшони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон беш аз 30 кас кушта шудаанд. Ба сабаби набудани интернету мушкили иртиботи телефонӣ дарёфти иттилоъ ва аксу навори бештар аз ин минтақа мушкил аст. Мақомот гуфтанд, ки баъди ҳамла ба мошини ходимони амнияти Тоҷикистон дар ноҳияи Рӯшон ва ҳам бастани қитъаи роҳи байналмилалии Тоҷикистон Чин як амалиёти зидди террористиро ба роҳ монданд. Сокинони маҳаллӣ ва фаъолони ҳуқуқ аз бераҳмии мақомот ва куштори сокинони бегуноҳ изҳори нигаронӣ карданд. Абдулло Ғурбатӣ, рӯзноманигори тоҷик ва ҳамкори Далери Имомалӣ, ба 2 моҳ ҳабси пешакӣ гирифта шудааст. Дар ин бора вакили дифоии ӯ Абдураҳмон Шарипов ба пайвандони ин рӯзноманигор хабар дода. Вакили дифоъ гуфтааст, Абдулло Ғурбатӣ дар додгоҳ бори дигар иттиҳомро рад кардааст. Мақомоти тафтишотӣ ба додрас гуфтаанд, дар бораи Абдулло Ғурбатӣ баъзе маълумотҳо доранд. Баъди ин додгоҳи ноҳияи Шоҳмансур иҷоза додааст, то Абдулло Ғурбатӣ 2 моҳ ба ҳабс гирифта шавад. Мақомот Абдулло Ғурбатиро ба он муттаҳам мекунанд, ки гӯё як корманди милисаро дар бинои бахши корҳои дохилии ноҳияи Шоҳмансур латукӯб кардааст, иддаое ки худи Абдулло онро рад мекунад. Мурофиаи додгоҳии Абдулло Ғурбатӣ ва Далери Имомалӣ бегоҳи 18 июн дар шароити мармуз баргузор шуд. Додситонӣ расман қазияро шарҳ намедиҳад. Интизор меравад, имрӯз 20 июн ҳаракати қатори мусофирбар дар масири Тошканд Душанбе ба ҳаракат дарояд. Нархи чиптаи қатори мусофирбар дар ин масир аз 370 сомонӣ дар як самт бо назардошти тахфиф вобаста ба вақти фурӯш муайян шудааст. Ин қатор ҳар ҳафта рӯзҳои душанбе аз Тошканд ҳаракат карда, рӯзи сешанбе соати 13:43 ба Душанбе мерасад. Ҳаракат аз Душанбе ҳар ҳафта рӯзи сешанбе соати 14:15 дақиқа сурат гирифта, ҳар рӯзи чоршанбе вориди Тошканд мешавад. Масофа аз Душанбе то Тошканд 916 километр буда, вақти сафар 21 соатро дар бар мегирад. Тахмин меравад, ки қатор аз 10 вагон иборат хоҳад буд: як люкс, чор купе, вагон тарабхона ва чор вагони класси дуюм. Барқарор шудани ҳаракати қаторҳои миёни роҳи оҳани Тоҷикистону Ӯзбекистон ҳодисаи таърихӣ аст, чун баъди қатъ шуданаш дар поёни солҳои 1990 бо баҳонаи ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон ин роҳ барои мусофирон пурра баста шуд. Шоми 19 июн нахустин парвози ҳавопаймоӣ миёни Теҳрон ва Душанбе анҷом шудааст. Дар намояндагии ширкати ҳавоии Воришайр ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки ҳавопаймо аз Теҳрон ба Душанбе соати 21:30 расида, соати 23 ба Теҳрон парвоз кард. Ин нахустин парвози ширкати Воришайр баъди бекор шудани маҳдудиятҳои марбут ба коронавирус хоҳад буд. Ба иттилои манбаъ, барои нахустин парвоз ба ду самт зиёда аз 50 дарсади билетҳо фурӯхта шуда буд. Тасмими аз саргирии парвозҳо миёни ду кишвар дар ҷараёни сафари ахири президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба Эрон гирифта шуд. Ҷониби Тоҷикистон низ бояд дар миёни пойтахтҳои ду кишвар парвозҳо анҷом анҷом диҳад, вале то ҳол дар бораи тасмими ҷониби Тоҷикистон иттилоъе нашр намешавад. Субҳи имрӯз, 20 июн, аввалин гурӯҳи 155 нафараи зоирини тоҷик барои адои ҳаҷи фарзӣ ба Арабистони Саудӣ сафар карданд. Фурудгоҳи байналмилалии Душанбе бо нашри аксҳои зоирин хабар дод, ки соати 6 субҳ парвози онҳо ба самти Ҷидда сурат гирифт. Арабистони Саудӣ имсол барои зоирини тоҷик 3562 квота ҷудо кардааст. То замони пандемияи коронавирус солона аз Тоҷикистон беш аз 6000 нафар барои адои ҳаҷ ба Саудӣ мерафтанд. 2 сол пеш ба далели пандемияи коронавирус сафари зоирин манъ шуда буд. Ба иттилои Кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллии Тоҷикистон, арзиши имсолаи сафари ҳаҷ тақрибан 61 ҳазор сомонӣ, муодили 5350 доллар ҳисоб шудааст. Ҳар сол ҳудуди 2,5 миллион мусалмон аз беш аз 180 кишвари ҷаҳон барои адои ҳаҷ ба Арабистони Саудӣ сафар мекунанд. Аммо имсол Саудӣ гуфт, 1 миллион мусалмон аз саросари ҷаҳон ҳақ доранд ба Макка сафар карда, дар маросими ҳаҷ иштирок кунанд. 12 хатмкунандаи як мактаб-литсеи шаҳри Хуҷанд барои таҳсили ройгон дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бурсия ба даст оварданд. Маблағи умумии бурсияҳои бурдкардагони ин мактаб 2,5 миллион доллари амрикоӣ ҳисоб шудааст ва таҳсили онҳо дар донишгоҳҳои беҳтарини ин кишвар ҷараён мегирад. Ҳоло онҳо барои сафар омодагӣ мегиранд. Ҳамкорам Фарзон Муҳаммадӣ қабл аз сафари онҳо ба суҳбаташон рафт ва аз сирри муваффақиятҳояшон пурсон шуд. Имсол мактаб-литсей барои хонандагони болаёқати Хуҷандро 41 толибилм хатм мекунанд ва 30 нафарашон барои таҳсил дар донишгоҳҳои хориҷа роҳхат гирифтаанд. 12 нафари онҳо ба Амрико мераванд ва 4 сол ройгон таҳсилу иқомат хоҳанд кард. Маҳлиё Афзалова бо ихтисоси табиатшиносӣ, Амирбек Зокиров бо ихтисоси соҳибкорӣ дар аёлати Оҳайо бурсияҳоро дар ҳаҷми 250 ҳазор доллар ба даст овардаанд. Ман бо ба ду университети дигар гузаштам: Американский университет Болгарии ва Американский университет Центральной Азии, ки дар Қирғизистон. Чаро шумо маҳз ҳамон Амрикоро интихоб кардед? Имконият мултар аст ва профессору омӯзгорон боз хубтар медонанд ва опыташон камол аст. Дар умум 12 хатмкардаи ин муассисаи таълимӣ дар беш аз 20 донишгоҳи бонуфузи Амрико ройгон таҳсил мекунанд ва харҷи зиндагиву таҳсилашон беш аз 2,5 миллион доллари амрикоӣ аст. 18 хатмкунандаи литсей ба донишгоҳҳои Олмон, Туркия, Австрия, Швейтсария, Булғористон ва Русия дохил шудаанд. Ва баъд як қатори дигар хонандагон дар олимпиадае, ки аз фанҳои дақиқ баргузор мегардад, дар шаҳри Лондони кишвари Англия баргузор мегардад, насиб хонандаҳо сафарбар карда мешаванд. Ин боргоҳи илмӣ дар гузашта бо номи Литсеи туркӣ тоҷикӣ фаъолият мекард ва тамаркуз бештар рӯи забони туркӣ буд. Бо барҳам хӯрдани он дар соли 2015 мудирияти мактаб бештар ба забонҳои англисӣ ва дигар забонҳои хориҷӣ рӯй овардаанд. Дар Тоҷикистон литсеи шаҳри Хуҷанд аз камшумор мактабҳоест, ки танҳо дар як сол ба чунин дастовард ноил гаштааст. Бахши «Як рӯзи таърихро» ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад, ки фарогири муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 20 июн аст. 20 июн бо ташаббуси Созмони Милали Муттаҳид Рӯзи паноҳандагон эълон шудааст, ки ба хотири ёдоварӣ аз ҳуқуқ ва мушкилоти миллионҳо нафари бо сабабҳои сиёсиву иҷтимоӣ тарки ватан карда таъин шудааст. Дар солҳои истиқлолияти Тоҷикистон ҳам паноҳандагии гурӯҳии шаҳрвандони ин кишвар ба давлатҳои ҳамсояву хориҷаи дур борҳо мушоҳида шудааст. Давраи барҷастаи паноҳандагии тоҷикистониҳо ба замони ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистон дар солҳои 1990 ва ҳам баъди солҳои 2015 дида шудааст, ки онро бо саркӯбҳои сиёсии мунаққидони ҳукумат рабт медиҳанд. Июни соли 2017 қароре ба иҷро даромад, ки ҳаҷи шаҳрвандони то 40-соларо ба маконҳои муқаддаси мусалмонӣ манъ мекунад. Қарор дар ҳоле қабул шуд, ки бо вуҷуди афзоиши ҳарсолаи нархи ҳаҷ, сол то сол шумори хоҳишмандони зиёрати Каъба бештар мешавад. Арабистони Саудӣ барои танзими шумори зоирон аз кишварҳои ҷаҳон квота муқаррар мекунад ва мутобиқи он аз Тоҷикистон ҳар сол на камтар аз 6000 нафар ба ҳаҷ мераванд. 20 июни соли 1971 аксбардори боистеъдод Нозим Қаландаров таваллуд шудааст, ки Бо аксҳои муассири воқеъбинонааш ҳодисаву рӯйдодҳои Тоҷикистонро дар ҷаҳон муаррифӣ мекунад. Аксҳои Қаландаров аз саҳнаҳои пурэҳсоси бузкашиву палавпазӣ, роҳҳои душворгузари Помиру кӯлҳои маъруфи Тоҷикистон дар маҷаллаи National Geographic ва хабаргузориҳои ҷаҳонӣ мисли Рейтерсу Associated Press нашр мешаванд. Бонки миллии Тоҷикистон қурби пули миллии сомонӣ дар баробари асъори хориҷиро барои имрӯз чунин таъин кардааст. Бинандаҳои азиз, ташаккур, ки моро тамошо кардед. Рӯзи хуб дошта бошед ва то фардо дар ҳамин вақту соат Худо нигаҳдоратон.